реализация кардам. Филм дар бораи худи Исмоили Сомонӣ аст ва мо ин филмро шояд ки ман ҳамин имсол мо барои навиштани консепсия ва тарҳи чӣ ки ман ҳамун синопсиси филм омода мешавад ва дар муддати намешавад филма наметавонем дар 6 моҳ 1 сол гирифтан. Ина бинед филми таърихӣ аст, аллакай пешниҳод кардан дар 5 сол, вале мо кӯшиш мекунем ки ина бо як бори дигар маслиҳат кунем дар давоми 3 сол ин филма филмбардорӣ кунем. Ман шуморо нағз мефаҳмам. Ман гуфтам инҷода ки ягона сабабе ки масалан дар солҳои қаблӣ мо аллакай ба ҳамон хулосае омадем ки бояд кадрҳои ҳирфавӣ бояд тайёр кунем ва модоме ки чунин кадрҳо пайдо мешаванд, аллакай ҳастанд, ҷавонҳо ҳастанд, масалан мо ягон проблемаи ҷиддӣ нест ва дар оянда мо метавонем ба ҳамин раён муваффақ шавем. Орзуи мо ҳамин аст ки масалан ман ҳамин ҳамкорие ки байни худи Россия, худи Эрон, худи Ӯзбекистон ҳаминро пеш аз ҳама ба вуҷуд овардан дар оянда мо ҳам тавонем дар дигар кишварҳо ва миллатҳо байрақи худро боло барем.